ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин авр оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. топови ҷангвари бразилӣ вазни сабуки UFC Ренато Майкано намефаҳмад ки барои чӣ Чарлз Оливейра ин қадар зуд ба октагон бармегардад ва зидди Рафаэл Физиев меҷангад. ман намефаҳмам ки барои чӣ Чарлз Оливейра ин муҳорибаро қабул кард. ин аз ҳама муҳорибаи бадтарин дар рейтинг аст. ин муҳорибае ҳаст ки ба Чарлз ягон чиз намедиҳад. бо кадом сабаб дастаи ӯ барои ин муҳориба розӣ шуданд? шумо турнири UFC дар Бразилияро наҷот додед, лекин дар ивазаш карьераи Чарлз Оливейраро несту нобуд карда метавонед. ман гуфтанӣ нестам ки Чарлз ғолиб шуда наметавонад, лекин ин аниқ яке аз муҳорибаҳои вазнин аст, гуфтааст Майкано. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра охири моҳи июн дар муҳориба зидди Илия Топурия бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ва акнун рӯзи 12 октябр ба октагон барои муҳориба зидди Рафаэл Физиев бармегардад ки Физиев нокаутёр аст. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҷангвари машҳури вазни сабуки UFC Пимблетт гуфт ки зидди Арман Царукян ва Дэн Хукер ҷангидан намехоҳад. умедворам ки муҳорибаи навбатии ман зидди Топурия мешавад. ман фикр мекунам ки ҳамаи амрикоиҳо маҳз ҳамин муҳорибаро мехоҳанд, чунки ҳар як мухлиси амрикоие ки ман вохӯрдам ба ман мегуфтанд кай ту сари Топурияро мешиканӣ. умедворам ки ин муҳорибаро ташкил мекунанд, лекин ҳамзамон мефаҳмам ки ман нӯҳум рақами рейтингум, барои ҳамин шояд ки дигарон аз ман дида зиёдтар арзандаанд. лекин ба ғайр аз бойбачаи майдача Арман Царукян, ин бойбачаи эркача ба Топурия $500,000 пешниҳод кард ва ҳамин гуна барои худ роҳ кушоданӣ аст. Арман барои ягон кас шавқовар нест. чӣ гуна ки ман доимо мегӯм нисбати Ҷастин Гейҷи ман ба ғайр аз эҳтиром дигар ягон чиз надорум, лекин ӯ дар интервюҳои худ чунин гап мезанад, гӯё ки зидди ман ҷангидан намехоҳад. фикр мекунам ки ягона муҳорибае ки ташкил карда мешавад ин муҳорибаи ман зидди Топурия аст. ҳамчунин дирӯз дидам ки чӣ гуна Дэн Хукер нисбати ман суханҳои нохуб гуфта истодааст. пеш ман ӯро эҳтиром мекардам, акнун бошад рафта гӯҳ хӯр, гуфтааст Пимблетт. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Пимблетт танҳо зидди Илия Топурия ё ин ки Ҷастин Гейҷи ҷангидан мехоҳад, зидди Арман Царукян ва Дэн Хукер бошад ҷангидан намехоҳад. чемпиони пешинаи ACA Юсуф Раисов ва чемпиони пешинаи Беллатор Вадим Немков гуфтанд ки агар муҳорибаи Хамзат Чимаев зидди Ислам Махачев баргузор гардад, пас чӣ гуна ва ба фоидаи ки ба анҷом расида метавонад. ва биёд оғоз мекунем аз суханҳои Немков. ба назари ман Ислам дар ин муҳориба дар мавқеи хуб қарор мегирад. Чимаев вазни хеле зиёд кам мекунад, то ин ки ба вазни нимёна фарояд. Ислам бошад дар вазни натуралии худ қарор мегирад. дар ин муҳориба нақши калонро функсионалӣ мебозад. Ҳамзат зидди Ислам на дар гӯштин ва на дар стойка ягон кор карда наметавонад. тақрибан дар дуюм-сеюм раунд проблемаҳои Ҳамзат сар мешаванд ва Махачев ӯро шикаст медиҳад, гуфтааст Немков. ана Юсуф Раисов бошад дигар гуна фикр дорад. дар ин қувозмоӣ ман ғолиб Хамзат Чимаевро мебинам. дар қаду қомат ӯ аз Ислам дида бартарӣ дорад ва дар ин муҳориба ин чиз нақши асосиро мебозад. фикр намекунам ки вазн камкунӣ ба тобоварӣ ва корҳои функсионалии Чимаев проблема оварда метавонанд. мо дидем ки Хамзат чӣ гуна ба боварии худро дар муҳориба зидди ҷангварони топи вазн нимёна нишон дод ва бо баъзе онҳо муҳорибаҳо тамоми 3 раунд идома дода буданд, гуфтааст Раисов. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред? ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гардад, ки шанси зиёдтар барои ғолиб шудан дорад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.